салом алейкум дӯстони азиз, имрӯз дар бораи бо сонишини панел бисёртар маълумот метиҳем барои шумо. Хулас бисёр савол метиҳад дар барфи, дар хуне ки ҳаво абр шавад чӣ қувва мешавад. Дар бораи ҳамин барои шумо бисёртар маълумот метиҳем. Имрӯз хулас 9 январ 2026 сол соат 11:30 шудистай. Хоб дар инҷо мо 10 панел мондагием дӯстони азиз. Анаку 10 панел чанқа қувва омадастай. Боду ҳаво 5 градус плюсовой хинакай тумонай тамошо кунед дӯстони азиз. ҳаво хинакай, ҳамин хинакида чанқа қувва омадастай барои шумо нишон метиҳем. Хоб дар инҷа 550 ватта 10 панел мондагием. Хулас дар хонаи шумо панел дошта бошед, чандона панел мондагии шумо чанқа қувва омадастай, фикротона дар комментария нависед дӯстони азиз. ҳамин хел мондагием, ҳавора дидесен дӯстони азиз, чӣ хел ҳаво хинакай, туман. бисёр савол мешавад да, ина барои шумо маълумоти нағз мешавад дохат. Инвектори 6,2 киловатт мондагием, захираш 15 киловатт. Мо қарор дорем дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхи, яъне ки Калхозобод дӯстони азиз. Пагодара дидесен чӣ хел хинакай. И парада ина ососта ҳамсоямо мондаста иншоалло. И парада мондагием, 5 та панел мондагием. Ососта ҳам хел бимона хеле ай свет мушкил намешавад худохат. Бемалол беташвиш истифода бурда мегирад. ҳаво чанқа хинак шид, ҳамон қа қувваш кам шида рафта мегирад. Мисол ҳамин холада автобус буброя, қувваи нағз мебиёда. Нигоҳ кунед чӣ хел ҳаво хинака, ҳамин хел қавоқош дохилига абед шидистай. Ҳанакун дӯстони азиз, мо ҳозир тарафи инвектор мерем. Чанқа қувва омадастай, расходи хона чанқа шидастай. Ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. Хай болош тозай, нормалияй. Мақсад ки бисёр кас болоша чанг мешавад, лой мешавад, хок мешавад, ҳамон холада як тоза кардам монад бо хубтар аст. ана бо савол мешавад ки дар барфи чӣ хел мешавад агар ҷои шумо нормале бошад, яки болои криша буромада тоза карда битонед, барфоша камтар бо тоза кунед, бо хубтар набошад, градуси камтар баланд мекунед, худаш об шуда мебиёяд дӯстони азиз. ҳам хеле лекин ҳамин холадам нормалия меистад. камтар ҳаво гарм шид, худаш айташ об мешавад, меброя, мерава, мефроя. ҳам хеле ҳозир тарафи инвектор мезгарем дӯстони азиз. панелҳоро диден. фикрои шумо чӣ хел аст? Шумо дар хона чанд киловатт мондагиен? Чанқа қувва омадастай? Дар комментария фикротона нависед дӯстони азиз. ина дӯстони азиз, тарафи инвектор омадем. Хулас инвектор мо 6,2 киловаттай. Хоб расходи хонаро мебинем, ку чанқа шидастай. расходи хонамон 620 ватт, 618 хел бозӣ карда истодааст. ай ним киловатт зиёдтара. ана акун ҳозир так ай панело чанқа омадастай нишон медем. 756, яъне ки расходи хонара ай боло омадаги панел қувваҳо ҳамаш таъмин кардастай. зарядам бо камтар заряд гирифтастай. ин хеле дӯстони азиз, ана акун зарядша мебинем. хоб 86% ҳозир мо заряд дорем. дар инҷо 15 киловатт захира мондагием. бемалол истифода бурдан гирем. бисёр савол мешавад ки мо плита пайваст кунем, духовка мешавад пайваст кардан, зарядда нигоҳ карда истифода бурдан мегирем. мисол як плитатон 1,5 киловатт бошад, дар 1 соат 1,5 киловатт расход мекунад. мисол 1 киловатт бошад, дар 1 соат 1 киловатт расход мекунад. 10 соата 10 киловатт мисол расход мешавад. ёки бошад 1,5 киловатт истифода бурдасен, дар 10 соат 15 киловатт расход мешавад. ҳамин холат зарядда нигоҳ карда истифода бурдан мегирем дӯстони азиз. ҳам хел беташвиш истифода мебарем. чанқа заряд мондастай, чанқа қувва омадастай, истифода бурдан мегирем. свети давлатимон ҳозир нест. ай панелмон истифода бурда истодем. ҳам заряд гирифтасай, ҳам бо таъмин кардасай. 100 ватт, 150 ватт хай заряд гирифтасай, какой-то фоиз бошам, хай мераста иншоалло. хулас дӯстони азиз, рақамҳо дар зер навор дар WhatsApp бемалол занг зада муроҷиат мекунед. чанд киловатт дар корай? ай 3,5 киловатт старт шуда то 11 киловаттро ҳаст. беташвиш иншоалло занг занед, иншоалло барои шумо мерасонем. доставка установка мекунем худохат. ай баъд 1 соат гузашт, соат 12:30 шид. ҳанакун мебинем ки чанқа қувва шидастай. оҳо 1 киловатт 250 ватт омадастай. ин дӯстони азиз киловатт дар 1 соат мешавад. дар 1 соат 1 киловатт 240 ватт 250 ватт омадастай. ҳанакун расходи хонаро мебинем. расходи хона 275 асушен телевизор лампшо кокеса тамом. хулас захира нормаль шидастай. хулас 1 киловатт захира шидастай дӯстони азиз. дар 1 соат 1 киловатт захира шидастай. ҳам хеле соат уже 12:30 шид. нормаль.